дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамин украшениҳои киртаро нишон диҳам. Метражниҳора махсус бисёр хоҳиш карда буданд подписчикони мо. Ҳамин намуд метражниҳое ки ҳозир пешниҳоди шумо шуда истодааст, нархошон сар мешава аз ҳама арзонаш 5 сомон метраш ва аз ҳама қиматаш 30 сомон. ҳамин метражние ки ман нишон дода истодаам. این ویدیو را از کاروان طرف تیلوبازار یکم دروازه یکم ریاد شروع ریاد دیم گردشش در سری راهش ما دیم گردش دادروید به حد مخه مترژنیای فسون اکراشنیای کرتا بسیارای همه نمودو هسته. اینه بینید چه بسیاران مترژنیا. نرخی 1 متر شد در نظر دارم که مثال از 5 سم سر می شود تا 30 سومونه. نرخی 1 مترش. اینه مثال بینه مقدارو هسته مترشون همخه 10 سم 15 سم اینه همخه نرخو 18 سم баъзеош. Иҷада ино ҳамаш подставкаи нигинан барои украшении кирта ҳамхе пачкачода тайёр кардагиян. ана иҷа боша нигиноша шумо метавонед кадом размери нигин интихоб мекунед, подставкаша метавонед интихоб кунед. нархошон 2 сум 1 сум 3 сум я пачкачаш ҳам хеле нархо доранд. ана инора ма видеои пештара нишон дода будам. ҳозир заказ шидаи ба сари мо омадагием. инчунин ҳам хелиҳо ҳаста. як гилаш мисол брошки барин як гили калонаш 20 сомонай. баъд ҳаст хе тайёр пешаки кирта и ҳами ҳардушай ино 30 сомон 35 сомон нархошон. на марҳамат агар дар кор бошад анами пешакҳои кирта касе ки материал мехара шумо метавонед ки нависе дар ватсапи ман мо доставка мекунем. ина 35 сом 30